این مکافید ما متر آمدیم. ما آبرو داریم، ما نفوذ داریم. سلام علیکم тамошобинони азиз, рости гап комментариҳои ҳаматонро мехонам. бисёриҳо савол метавонанд ки барои дар роликҳо иштирок кардан чӣ хел кинем. рости гап актёр дорем, мо дар ҳозирашда актриса лозима, яъне духтаре ки ай уҳдаи рол бозӣ биромада битона. хулосаи гап ки нами рақамҳои зери видеода 905 66 4 тана занг мезанен ё ин ки дар WhatsApp менависен, мо шуморо ба кор қабул мекунем. худованд нигаҳбон. Зарабону? О Зарабону. Раҷаб Али Иброни. бия инҷа, наздиктар биё. имрӯз кори кардагитона медонед? Эй, шумо дар назди меҳмоно моро шарманда мекунед, а? Моро беҳо бурӯ мекунед, а? Эй, моро беҳо бурӯ мекунед. чӣ хӯроки овардагитон буд, а? ай хӯроки шумо муйсар ёфтем. замин мекафид мо медромадем. мо обрӯ дорем, мо нуфуз дорем. ҳазор бор ман таъкид мекунем ки хӯрок мекунед тоза кунед. косҳоро тоза бишӯед. ҳама ҷиҳата ман шуморо таъкид мекунам. занен, зан бояд ба мисли гул боша. зан бояд тоза боша. зан бояд озода боша. ай косаи зан бояд мо наёбад. гӯш кунара, матра инсони ба ақл гуфта, бо фаҳм гуфта, тозакору озодакор гуфта ман ба кор гирифтам ки дар хонаи ман хизмат кунӣ, як маоши хубат бутам, зиндагита пеш барӣ. яки имрӯз дар байни 30 меҳмон мара беобрӯ кардӣ, мара шарманда кардӣ. ҳамин замин мекафид ки ман медромадам. бефаҳми ҳамира. замин мекафид. гӯш ки мара. либосота ҷамъ кӣ. ай пага дига корда наё. фаҳмидӣ мара? ай пага дига корда наё. хуб шуд раисҷон. қабулай. лекин раис, як соле ки ман дар хонаи шумо кор мекунам, ай деги ман ягон муйсар ёфта будем. ман дар хонаи шумо рӯи хотири 3 фарзандам кор мекунам, рӯи хотири падару модарам кор мекунам ки модари ман беморай, рӯи хотири шавҳарам дар маҳбасай, рӯи хотири ӯ кор мекунам. ба ман боша кор намекунам раис. майлаш, ман мерам раисҷон. лекин якчиро дар хотир дорем ки о хӯроке ки аз дохилаш муйсар ёфтем, оилаи шумо махсус барои меҳмонои шуморо тайёр карда буданд. چی؟ اویلای من؟ بله. раҷаб Али Иброни. дӯстони азиз, бахшиши зиёд ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам барои пешрафт ва зиёд гардидани роликҳои тарбиявии мо дар канал подписатсия кунед, лайк, комментария фаромӯш накунед, ба дигарҳо роликҳоро равон кунед.